Хоб, салому алейкум, брат. Ассалому алейкум, атай Муҳаммад. Сози, хубӣ, брат? Барномаро дидагӣ, брат, медонӣ, а чӣ хел мегзара? Хоб, хай, будони, агане оғозш мекунем. Салому алейкум, бародаро, хуш омадем ба канали СМ Шарипов. Бо шумо ҳастам ман, Муҳаммад Шарипов. Имрӯз як бародар дар барнома қарор дорад, ки як мушкилот дора. Гарчанде ки рубрика «Ҳаёти муҳоҷирай», лекин ин одам дар муҳоҷират қарор надорад, но мушкилӣ дар ин нест, мушкилӣ дар худи проблемае. Шумо ҳам метавонед, ки чунин проблемаҳо дошта бошен, дар ҳамин барнома муроҷиат кунед ва дар бораи мушкилоти худтон гап занед. Зиёрати хонаи Худо бо ширкати «Ҳаҷ Центр». Бо нархҳои хеле ҳам дастрас шумо сафар карда метавонед аз Москав Казан ва аз Тоҷикистон бо самти Ташкент. Бо роҳбаладони бо таҷрибае, ки бо забони русӣ, узбекӣ ва русӣ ҳарф мезананд, шумо метавонед, ки дигар ҷойҳои муқаддаси Макка ва Мадинаро зиёрат кунед. Тӯҳфаҳо барои шахсҳое, ки аз номи канали мо муроҷиат мекунанд. Ва ҳамчунин ссылка и телеграм каналашро, бародар, дар комментарияи видео закрепить кардагим. Агар ки подписчик ош ба 30 000 расид, як нафара бепул роҳӣ мекунанд. «Ҳаҷ Центр» истифода барен. Оғоз мекунем, браҷон. Яъне ки сабаби муроҷиат дар мо дар чие ва ту чӣ мушкилӣ дорӣ? Акаҷон, ами ман худам дар Россия будам, мехостам як мошин харам, ай Дубай хостам заказ кунам, ай бачаҳои хумон, мисол, ҳам ва ё соҳиби нон шавам, ҳам ман, мисол, арзонтарак, рости гап, ҳами плана кашидем, ки арзонтарак мошин, ягон мошини соз гирам. Баъд буромадам да ҳами Фаромӯш намекунем, ширкати «Шифофармо»: фитобочка, массаж, ҳиҷома бепул. Ҳамчун доранд доруҳои гиёҳӣ барои лоғар шудан, фарбе шудан, бемориҳои мардонаву занона ва дигар, ба мисли бемориҳои мисли лангулӣ муолиҷа намешавад. Ин гуна беморҳо муроҷиат накунед. Эҳтиёт бошен, фикрҳои худтонро дар ин бора дар комментария бинависен. Эҳтиёт бошед аз чунин ҳолатҳо, бо мақсад тафтиш нокарда, нопурсида ягон касе ки ё ки чунин одаморо корошона нодида, реально дидагӣ бошен, ки кардагӣ бошанд. Бошанд дига одамое, ки овардагӣ бошанд, ӯ одамо гирифтагӣ бошанд мошиноро, баъдан чӣ кунед? Чунки суми хеле ҳам калонай. Ва асосан мушкили асосӣ чие? Ҳамун пешпардохтон. Пешпардохтона ҳеҷ вақт ба ин қадар вазни калон накунед. Яъне ки вообще умуман дар ягон кор ихелӣ неста пешпардохт ба и дараҷа суми калон. Основной проблема ҳам мешава, акиам ай хотири боварӣ мешавад. Зудбовар нашен, тафтиш кунен, бибинен, действительно меоранд, действительно ҳаст одамое, ки мегиранд, баъдан шуморо заказ кунен. Эҳтиёт бошем, бародаро, дар интернет ин хел одамо бисёр шудагианд. Ман як чирака добавить кунам, ки мисол, ҳамин ҳама хубаш, мисол, ине хеле одам меша, ки мисол, як кас, ду касда мебиёранд, дар боварӣ будрон гуфта, панҷ каси дигаша баъди ду кас фиреб мекунанд, пули калон мегиранд. Ай ҳама хубаш ҳамин вақти договор мекунед, меги: «Майли, пула метам, хона дагиҷай». Мери хонаашда, пула дасти падараш мети. Ма инимихе, ай ба чӣ тинимхе мошин харидесам, инқа вақт додай, ё забонхата те ягон хе сагалда қати, мисол, немери, пула немети. Мисол, дар кӯча мери, рост худиш натия, медона, ки хонамонда проблема мешавад, любой хи мошинтона делипор қати мегирам, мебиёрам. Ёки ҳамада варианти дигарш не. Хуб, ака. Хуб, бародаро, фикрро дар комментария бинависен. Видеои пешнаро тамошо карданашро фаромӯш накунед. Дар боло ссылка: YouTube канал, Телеграм канал. Ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.